қабл аз оғози бозии ниҳоии мусобиқаи деҳа-ба-деҳа аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва футболбозони навраси мактаби варзишии шаҳр барои ғалаба дар мусобиқаи ҷумҳуриявии футбол ба назди шумо меояд, либосҳои варзишӣ ва ба мураббиёни онҳо бошад тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. баъд аз ҳавасмандгардонии футболбозони оянда, ду дастаи футболи беҳтарини мусобиқа аз деҳаҳои кафшдуздони ҷамоати хонакҳои кӯҳӣ ва туда аз ҷамоати деҳоти Мирзо Ризо ба майдон баромаданд. То марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа бозиҳо дар майдони деҳаи дучинораи ҷамоати деҳоти Сомон баргузор гардиданд. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа дар варзишгоҳи ҷавонӣ гузаронида шуд, то бозӣ низ дар сатҳу сифати хубтар ҷараён бигирад ва ҳамзамон мухлисон низ имкони хуби тамошои онро аз наздик пайдо намоянд. мавриди зикр аст, ки ин мусобиқа аз санаи 1 июл оғоз гардида буд, ки беш аз 30 дастаи футболар аз деҳаҳои гуногун гирди як майдони футбол ҷамъоварӣ кард. мақсад аз баргузории онро масъулин чунин шарҳ доданд. моҳияти баргузории мусобиқаҳои деҳа ба деҳа барои дӯстию рафоқати деҳаҳо байни худшон мо ҳис кардем, ки бисёр ҷавонон наврасон бо якдигар шинос шиданд, як бардошти тозае бардоштанд. хеле ки мегӯянд дӯстдории ватан аз зодгоҳ сар мешавад. назар дорем, ки оянда ҳамин мусобиқаҳои деҳа ба деҳа бо бисёртар ташкил кунем, рӯҳияи ҷавононро ба ватану ватандӯстдорӣ ташвиқу тарғиб кунем. мусобиқаи деҳа ба деҳа яке аз иқдомҳои дигари дӯстдорони варзиш барои тарғиби тарзи ҳаёти солим байни бошандагони ҷамоату деҳаҳои дурдаст маънидод карда мешавад, ки аз ибтидои сол дар шаҳри Ҳисор бори панҷум аст, ки он гузаронида мешавад. ин иқдом барои амалӣ гаштани барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва ҳамзамон дарёфти истеъдодҳо ба хотири ҷалби онҳо ба дастаҳои маҳаллӣ ташкил роҳандозӣ карда мешавад. дар ин рақобат футболбозони дастаи Туда назар ба рақибони финалии худ беҳтар бозӣ намуда ба задани 3 голи беҷавоб даст ёфтанд. тавре гуфта шуд, дар мактаби варзишии шаҳри Ҳисор аз рӯи 16 нави варзиш наврасону ҷавонон тамрин менамоянд. бозии мазкурро мухлисони зиёд аз наздик тамошо намуданд. бояд гуфт, ки дар шаҳри Ҳисор роғибони футбол зиёд буда тамоми бозиҳои ин мусобиқа дар ҳузури мухлисони бешумор ҷараён гирифтанд. мо ба ташкилкунандаgoи ҳамин мусобиқа раҳмат гуфта, мо аз ин хушбахтем албатта, ки дар чунин мусобиқаҳо иштирок мекунем. баъд аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими ҷоизасупорӣ доир гардид, ки дар он раиси шаҳри Ҳисор Қосим Роҳбар ва намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок намуданд. қаблан ба намояндагони дигар дастаҳои иштирокчӣ тӯҳфаҳо тақдим гардид. бояд гуфт, ки дастаи футболи деҳаи Лоёб дар ин мусобиқа мақоми ифтихории сеюмро ишғол намуд. дастаи Кафшдуздон дуюм шуд ва барандаи ҷоми мусобиқаи деҳа ба деҳа дастаи Туда гардид, ки ба ғолибон медалу ифтихорномаҳо дар вазъияти тантанавӣ тақдим шуд. дар ниҳоят гуфта шуд, ки дастаи Шодмони Ҳисор дигарбора эҳьё карда шуд ва беҳтарин футболбозони шаҳр имкон доранд, ки дар ҳайати ин тими футболи маҳаллӣ дар лигаи дуюм баромад намоянд.